ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ҳозири ҷада ман мехоҳам шумода шолкои фасона нишон диҳам. Новинка омадагиай, нархошон 350 сомонӣ. Марҳамат, бисёр гулои фасон дора. Ҳозир ман аз наздик нишон метиҳам то на молои макай материалошон сангошон амхе хамилён задагиай. Ина каседа дар кор шава нависен духтарако мо доставка мекунем. Ина марҳамат гулошо набинен. Аҷоибот гулои фасон омадагиай. Диден сафедаш хушрӯай бобинен. Ҳам зар дора, ҳам сафед. Ай ҳами духтарои азиз, ҳозир дар инҷа ман мехоҳам камакак дар бораи маҳсулотҳои ширкати Atomy бо шумо суҳбат кунам. бовар кунед маҳсулоташон беҳад хуб буда. Як ами кремшон мисол чанд функсияро иҷро мекардай. Як зубной пасташ на танҳо барои дандона тоза кардану личения кардани дёсниё, балки доғи рӯра низ тоза мекардай. Чанд кремош ман дидам ки чанд функсияро иҷро мекуна. Марҳамат, агар ки хоҳен харидорӣ кардан анамин корейская косметикара, пас шумо метавонед ки ба анами хоҳари мо нависен, доставкаро шумода мефаҳмона. Агар хоҳен ки маҳсулоташон боз ҳам арзонтар ғалтатона, пас регистратсия кунен. Регистратсияш беплай. Баъд шумо бо нархи арзонтар ҳамчун коргар ҳамин чиза харидорӣ кардан метонен. Вай харид маҷбурӣ нест. Касое ки ояндада кор кардан мехоҳанд, оилӣ гирифтан мехоҳен, харидшон маҷбурӣ нест. Дар як сол ҳамагӣ 2 маротиба метавонед харид кунед. Тамом. Ва беҳтарин маошо дора. Шумо аз ин званияҳо намеафтен. Бисёр ҳам ваёи нағз дора, условияҳои нағз дора ин компания. Марҳамат, худтон нависен бо ин хоҳара ки мо шумода пурра карда дар бораи шарту шароити кор мефаҳмонатона. Хубиш ияй ки харид кардан дар кор нестай. Хулас бо пурратар аз худшон пурсен. Аз дур нигоҳ кунед, ранги вишивка метова. Ҳозир ман аз наздик шумода сафедча нишон дидам. Духтарако хоҳишмандо метавонед дархост кунед, доставка дорем. 350 сомон донадаи оптумда бо арзон меша. Касе оптум мегира арзон мешава. Ина гулои дигарша бинед. Чӣ хел гулои фасон омадагиай. Ҳамаи ҳамино як нархай. Ҳамашон бо сангои хамилён задагиян. Ина пиёрушкёра бинед. Хулоса ҳамаи новинкаҳои шолк пешниҳоди шумо шид. Кадомиш ки дар кор мешава, скриншот карда дар WhatsApp ма партоен, ма шумода доставкара фаҳмонам. Ина тамошобинони азиз, ина намудошам ҳастай. Ина рангошам. Кадомиш ки дар кор шид, гап занед. Дубайский шолк. Мана. Ина рангам аҷоибот хушрӯбак метова. Духтаро марҳамат, хоҳишмандо скриншот карда дар WhatsApp ма партоен кадомиш дар кор шид. Ина дидед чӣ хел хушрӯбак. Хулоса бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъ баст мекунем. Саломат бошен. Хайр. Тамошобинони азиз, анам хеле аднатониё беҳад хушрӯ. Инора халадок мегуфтиянд. Бинед ҳамаи расветкош омадагиай. Бисёр хам хушрӯ, нағз. Ино як либосаш 120 сомонай, 3 метраш 120 сомонай. Беҳад фасон, халадокай. Чӣ намеша, гарм намешавӣ. Ина бинед, ҳозир бо як намуди дигараш боша, блеск доран, ба ёшам нишон метиҳам. Ваям ҳамин нархай. Ҳозир бинед материалҳо чӣ қадar хушрӯянд. Ана инош бошад, блеск доран. Иноям ҳамин 120 сомон либосаш меғалтам. нигоҳ кунед чӣ хел блеск дора. Ира барои абая духтан, барои мисол куртои абайни духтан бисёр хушрӯ мегиранд духтаро. Марҳамат, ина блескои фасон доранд. Хулас беҳад рангои хушрӯ омадагиай. Каседа дар кор шид, гап занед духтарако.